Ассалому алайкум, балечикои мотосикли эронӣ. Ин ҳами дарвозаи эшпексатор аввали бозор. Ин ҳамҷа магазини акаи шодӣ биёин. Ҳама чи аст, запчасту дигар чизои билушни ҳама чи дорем. Канала дастгирӣ кунед, аз шумо я лайку я комментария. Ассалому алайкум акаи шодӣ. Нағзен созен саломати хуба. Не бачаҳо короче подписчикҳо балечикои худат бо пеши тройка. Мотосикли заказ ҳаста ки 175 куба ина 200 куба омад. Нархош чӣ хела? Нархо хай тоам то 10 тара. То 10 тара. Клиентҳо ай дуртар биён ам раҳрӯшона гузашта. Бачаҳо ҳаста инам гаравти канал заказ кайста.